салому алейкум тамошобинони азиз. Як хабари хуш дорем. Гулбаҳор Ғафурова ки чанде пеш дар навори мо аз бехонагии худ аз ташвишҳои зиёде нақл карда буд, соҳиби хона шуд. ба ӯ як соҳибкори маъруф, соҳибкори шинохта ки чанде пеш ба ҳунарманди дигари ҳаҷвинигор Бахтиёр Раҳимов, яъне Ғарибшо, ба миқдори $60,000 як хона туҳфа карда буд. Ба Гулбаҳор Ғафурова хона додааст. Ин Раҳими Ғармӣ яке аз соҳибкори шинохта аст ки солҳои охир бо саховатмандӣ ва хайру ҳадияҳо маъруф гаштааст. Бояд қайд кард ки Гулбаҳор Ғафурова дар видеои Орзу Исоев дар ҳам канали Хабаркаш ва ҳам канали Орзу дар як наворе мегӯяд ки ба як осонӣ ӯ соҳиби хона шудааст. Ҳамагӣ бо чанд суҳбат, чанд сухан ва чанд радду бадале ва ашк мерезад ва мегӯяд ки ин қадар хонадор шудан осон будааст. Яъне Раҳими Ғармӣ мегӯяд ки апаҷон, шумо асабӣ нашавед, шумо зиқ нашавед, шумо аллакай соҳиби хона ҳастед. Мо ба Гулбаҳор Ғафурова гуфтем, яъне ӯ ба мо занг зад ва гуфт ки ҳамон рақами корт ки шумо дар описания гузошта будед, ҳамон рақамро гирифта партоед ва ҳамон дар ҳамон видео низ мегӯяд ки аз ин рақами корт ки тамоми муҳоҷирон ва дӯстдорони саҳна, дӯстдорони ҳаҷ қариб 11,000 сомонӣ маблағ фиристоданд ва сипос ҳам мегӯяд. Ва мо гуфтем биёед як наворе кунем, як видеое сохта бошем ки аз ҳамон хонаи шумо нақл кунем. Нақл чун шумо соҳиби хона шудед ва мо аз дохили ҳамон хонаатон як навор кунем. Гулбаҳор Ғафурова зикр дошт ки пас аз чанде ба Москав меравад, яъне ҳоло дар Москав аст ва дар он ҷо бо гурӯҳи ҳаҷви театрстудияи Хандинкамон чанд сафарҳои ҳунарӣ дорад ва чун баргашт ва хонаро ба даст гирифт, калидро гирифт, мо ҳатман як наворе омода мекунем ки албатта шумо аз он шоҳид хоҳед шуд. Муҳим ба он нафароне ки хайр карданд, ба он нафароне ки дар комментарияҳо гапҳои хуб навиштанд сипос мегӯем ва хурсанд ҳастем ки боз як ҳунарманд, боз як ҳаҷвинигор, оне ки ҳаёти худро ба ҳаҷву ба саҳна бахшидааст, соҳиби хона шуд. Албатта ба олим, ба ҳунарманд, ба шахсоне ки дар ҷодаи илму фарҳанг кор мекунанд ҳатман хона лозим аст. Бе хона намешавад ки мо чизе бинависем. Барои ҳамин мо умед мекунем ки ҳамин гуна шахсон зиёд мешаванд ва хоса ба Раҳими Ғармӣ сипос мегӯем ки шумо аз ҳунармандон дифоъ мекунед ва ҳунармандон онҳое ки ҳаёти хешро, зиндагии хешро ба ҳамин миллат ва ба ҳамин давлат бахшиданд ва аз ҳадафҳои тоҷиконаи мо мегӯянд дар саҳна, шумо онҳоро дастгирӣ мекунед. Дӯстони азиз, рӯзҳои наздик видеои наверо интизор шавед.